Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. Ҳамватанони азиз, умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. Хитоби сахттарин ба Раҳмонови шайтони раҷим, ин падарлаънати, модарбахатои хоини беномуси, бешараф, ношармида. Мегӯяд: «Тоҷикистон аз мани». Тоҷикистон аз ту, ҳаромзода, нест. Тоҷикистон аз 8,5 миллион тоҷику тоҷикистонӣ аст. Ту пирхук, ту ҳаромӣ, ту модарбахато, ношармида, «Тоҷикистон аз мани» мегӯӣ. Тамоми бойгариҳои Тоҷикистонро аз худ кардагию буроварда, дигар давлатҳо ба фурӯхтосӣ. Ин мардуми содаҳак инро бовар карданд, ки танҳо Тоҷикистон аз ту, ҳаромзода, аст. Ҳаргиз на. Ҳастанд ҷавонмардо, ки ту пирхукро ба зону мешинонанд. Он ҷавонмардо кӣ ҳастанд? Муҳаммад Тағоев ва боз чандин бародарое, ки устувор истодаанд дар ин мубориза, ки ту ҳаромиро мо ба зону шинонем. Ба ҳамин хотир, мардуми шарифи тоҷик, бояд бедор шаведон. Шумо ин модарбахатои душмани миллати тоҷик ҳаргиз ва ҳаргиз барои мо ягон беҳбудӣ наовард дар тӯли 35 сол ва умедвор ҳам нашавед, ки шумо соҳиби зиндагӣ, шумо соҳиби кору фаъолияти беҳ мешавед дар Тоҷикистон. Ин душмани миллати тоҷик, ин ҳаромзоди модарбахато душмани мову шумо аст. Ҳамватани азиз, иншоаллоҳ раҳмон, пеш аз суҳбата мо чор мисра шеър дар бораи ин модарбахато, ин қотил, ин душмани миллати тоҷик мехонем, баъд суҳбатро идома медиҳем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки аз ин пирхуке, ки «Тоҷикистон аз мани» мегӯяду 8,5 миллион тоҷика дар фалонаш задааст, бахшиш мепурсам, натарсем. Ҳаромзода, ту мана хуб гӯш кун, пирхук. Ҳама дунё насиби ту бигардад, бидон, носераму мисли гадоӣ. Барои як сағир ноне надодӣ, ба қавми аҷдаҳоят ҷонфидоӣ. Расад рӯзе, кафанпечат намоянд, ба гур бесарвату молат дароӣ. Дареғо, умр рафт беҳуда барбод, на зулмат суд кард, не бойгароӣ. Бидон, баъди сарат золим мардум бирақсанд, ба ҳар як хонадон тую худоӣ. Бидон, золим, баъди сарат мардум бирақсанд, ба ҳар як хонадон тую худоӣ. Ту ҳаромзодаро мо сарнагун месозем. Ин миллат тамомаш рӯзи хурсандиаш, рӯзи рақсу бозиаш, рӯзи аз ту модар ба хато раҳо шуданаш хело наздик аст. Ту пирхук мебурои, ношармида, «Тоҷикистон аз мани» мегӯӣ. Ту шарм намекунӣ? Ту дар тӯли 35 сол чӣ беҳбудӣ овардӣ барои ин миллат? Танҳо таҷовуз кардӣ, танҳо ғорат кардӣ, танҳо ҷавонмардои тоҷика қатл кардӣ, танҳо ин мардумро террористу экстремист навохтӣ. Дигар ту чӣ пешравӣ кардӣ, ту ҳаромӣ, ба ғайр аз авлодату ба ғайр аз 400 муғулу манғити атрофат? Ту ҳаромӣ, чӣ пешравӣ овардӣ барои мо? Ку ман ба буромада гӯ. Ту ҳаромзода, дар тӯли 35 сол барои ин мардум 2 соат барқ медиҳӣ, боз ношармида буромада бар зидди масҷиду меҳроби ин миллат гап мезанӣ. Ту ҳаромӣ кистӣ, то хиштаки изори модару хоҳари тоҷик кордор шудӣ? Под ба лаби гур расид. То ка як гӯҳи модару хоҳари сатрдори тоҷика мехӯрӣ, ту ҳаромӣ, ту пирхук, ту модарбахато? Он ҳаромзодаҳое, ки фармони туро гӯш мекунанду рафта падари маро озор медиҳанду наздикҳои маро озор медиҳанд, онҳо хаёл мекунанд, ки як ҳаёт он кор идома медиҳанд. Рӯзи куз мондани шумон, ҳаромзодаҳо, шумон ғамниятиҳои беномусу бешараф, хело наздик аст. Шумон модарҷалабои занҷалабое, ки занотонро таги пои ин пирхук партофтаен, шумон мард бошен, бо Муҳаммад Тағоев занг зада, бо ман суҳбат кунен. Рақамҳои мана медонен. Шумон мурғҳо, шумон рихҳо, шумон хоялесое, ки ба хотири ду пачка ролтон куни занатону куни худатона ба Раҳмону фурӯхтагиҳо, шумо чаро барои ман занг намезанед? Шумо меравем, падари 80 соли мана фалонашро мехӯрен. Чанд бор ман таҳкид кардам, ки безанои ҷалабатон пеши падари ман наравен. Шумо бо ҳамун коратон такрор кардем. Ном ба ном шумо модарҷалабою занғарҳо, номотон дар дасти ман аст. Ин рӯзҳо хеле наздик аст. Рӯзи шикори наздикони шумон, оилаи шумон хеле наздик аст, ки ба чашмонатон мебинед модар ҷалабои, модар ғаррои душманои миллати тоҷик. Иншоаллоҳ раҳмон, мо ин пирхукро бо ёрдами бародарои Афғонистон, тоҷикои Афғонистон, ин ҳаромзодаро мо ба зону мешинонем. Дигар ҷои тарс бас, дигар ҷои аз ин ҳаромзодаҳо таҳаммул кардан бас. Инҳо имрӯз як Панҷакенти бостонро ба фоҳишахона табдил доданд. Ин ҳаромзодаҳои модар ба хатои модарҷалабои занғарҳое, ки занҳошон гапҳошонро намегирад, занҳошон ҳатто инҳоро писанд намекунанд, манзур намекунанд. Имрӯз мераванд, падари маро ғам медиҳанд, имрӯз мераванд, наздикони маро азоб медиҳанд, мераванд ҳаромзодаҳои бешараф, зӯрашон танҳо ба зану танҳо ба мусафидҳо мерасад. Шумо модарғарро ном ба ном бори дигар такрор мекунам, номотон ҳаст. Рӯзи шумо ҳаромзодаҳо шикаст хӯрданатон хеле наздик аст. Бо ин пирхуки модарҷалаби модарғарре аз қадри роҳ модарашро таҷовуз карда ба дунё омади, ҳаромӣ ҳаромзода омад. Ба ҳамин хотир мегӯянд, ки касе ҳаромзода ба ин дунё омад, вай ҳаромзода дилсанг мебиёд, вай зулм мекунад мардумашро, вай ҳаромӣ то рӯзе ки ҳаст дар ин дунё вай серӣ надорад. Ин ҳаромӣ имрӯз тамоми ангишти кони мардуми тоҷикро, конҳои Айниро бароварда ба аҷнабиён мефурӯшад. Ин пирхук кист? Ин ҳаромзода кист, ки мо инро хомӯш шудему таҳаммул кунем, ки ин тамоми кону тамоми боигариҳои моро фурӯшаду Тоҷикистон аз ман гӯяд, мо хомӯш истему мо дар бадару хокбасар шавем? Ин пирхук кист, ин ҳаромзода? Аз ин модар ба хато чаро шумо метарсем, ки дар тӯли 35 сол ин барои мо ягон беҳбудӣ накард, ки боз инро таҳаммул мекунеду боз инро пешво мехонед? Ин ҳаромзода, ин модар ба хато, ин душмани миллати тоҷик кист? Ин ҳаромӣ кист, ки имрӯз ҷавонмардои тоҷик аз ин пирхук метарсанд? Ин ҳаромзода то хиштаки изори модару хоҳару духтарошон ба кордор шуд, ҳама хомӯш аст. Ин пирхук кист? Ин авлод фоҳиша кист? Ин духтар ҷалаби занғар кист, ки ин мардум имрӯз инро таҳаммул кунанду инро чӣ гоҳе хӯрад, ин писанд ояду инро лаббай гӯянд? Ин ҳаромзода кист? Ин модар ба хато кист? Ин пирхуки Раҳмонов ин ҳеҷ кас нест. Ин ҳаромӣ, ин модар ба хато, ин душмани миллати тоҷик хаёл кард, ки ҳамаро зери по мекунад, ҳамаро таҷовуз мекунад. Гӯҳ хӯрдагӣ, ки ту ин корро кунӣ. Гӯҳ хӯрдагӣ ту, пирсаг, пирхук, модар ба хато, модар фоҳиша, ки Тоҷикистон аз ту бошад. Тоҷикистон аз 8,5 миллион тоҷику тоҷикистонӣ аст. Рӯзи туро куз мондан, рӯзи туро ба зону шинондан хело наздик аст. Ман то дар баданам як қатра хун дорам, бар зидди ту заминфурӯшу кунфурӯши модарҷалаби модарфоҳиша хоҳам рафт. Имрӯз хоялесонат бо забони дароз баромада мегӯянд, аз дур ранги саг аккос мезанед. Чаро шумо Тоҷикистон омада гап намезанед? Шумо дар Тоҷикистон қарор доред. Чаро рафта дар Ҷаббор Расулов барои мардуматон маълумот дода, барои Муҳаммад Тағоев намегӯем, ки ту дурӯғ мегӯӣ? Сарзамини моро ин пирхук, ин ҳаромзода, ин духтарҷалаб нафурӯхтааст. Ба хотири ҳафт духтари фоҳишаш имрӯз сарзамини Тоҷикистонро бароварда ба қирғизо тӯҳфа кард, ки наркотики онҳо, маводи мухаддари онҳо тиҷорати бозори гарми хешшон шавад. Имрӯз шумо ҳаромзодаҳо меҷаккен, ки ту аз дур гап мезанӣ. Шумо аз наздик ку рафта навор кунен, ку пешниҳод кунен, ки ин гапҳо дурӯғ. Қирғизҳо чӣ кор мекунанд дар даруни сарзамини мо? Онҳо чаро КПП рост кардасанд? Чаро онҳо Тоҷикистонро ғасб карда гирифтанд? Шумо модарҷалабои хоялесо ҳамат хомӯшен. Алҳамдулиллоҳ. Ба ҳамин хотир аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҷавонмардои тоҷик, аз ин тӯдаи авбош натарсен. Ин ҳаромзодаҳо ҳеҷ кас нестанд. Ин модарҷалабҳо, ин ғамнияти дузду ғоратгарҳо, ин хоялесои, ин пирхуки кофири мутлақ ҳеҷ кас нестанд. Инҳо мард мебуданд, рафта мусафеди 80-соларо кашокаш намекарданд. Инҳо бо Муҳаммад Тағоев сар ба сар мешуданд. Ин ҳаромзодаҳо Аз тамоми ин ҷиноят, аз тамоми ин хиёнаташон рӯзу соат хело наздик аст, ки ҷавоб хоҳанд дод. Инҳо ба зону зада он вақт табаллою тазалло мекунанд, суде надорад. Ин ҳаромзодаҳои модарбахатоҳо, инҳо душмани миллати тоҷик ҳастанд. Инҳо як пирхуке, ки имрӯз тамоми Тоҷикистонро ғасб кардааст бо авлоди дузду ғайри фоҳишааш, ҳавайро пуштибонӣ мекунанд. Ин ҳаромзодаҳои модарбахатоҳо. Бори дигар, бародарое, ки дар сарҳад ин пирхукро ҳимоят мекунед, иншоаллоҳу раҳмон, рӯзи ворид шудани муҷоҳидон хело наздик аст. Шумо ягонте яроқ набардоред, беҳуда сагмур нашавед, беҳуда ҷаҳаннамӣ нашавед. Шумо ҳама кору фаъолията бас кунед. Анамун 400 муғули хоялесе, ки ин пирхукро пуштибонӣ мекунанд, агар мард бошанд, бо муҷоҳидо заду хӯрд кунанд. Ин рӯзо хело наздик аст, рӯзи фирори ин пирхук хело наздик аст. Ба кадом қабристоне ин ҳаромзода мегурезад, мо инро бармегардонем, вале мо умед дорем, ки ин баромада наметавонад. Ин рӯзои наздик, иншоаллоҳу раҳмон, ҳукми судаш мебарояд, ҳукми Гаага ин ҳаромзодаро дар пайгард қарор медиҳад. Ин пирхук ягон ҷо фирор карда наметавонад. Мо ин ҳаромзодаи ҳаромхӯри қотили миллати тоҷикро боздошт хоҳем кард. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, аз ин пирхуки ҳаромӣ натарсетон. Ин ҳеҷ кас нестааст. Ин дунёям ҳеҷ чӣ намондааст, ки шумо тарсену шумо дарбадар шавену аз пушти як ҳаромзода обрӯи модару хоҳару духтаратонро аз даст диҳену шармандавор ба назди Парвардигори хеш баргарден. Ба ҳамин хотир натарсен. Бори дигар такрор мекунам, ин ҳаромиҳо ҳеҷ кас нестанд. Инҳо душмани мо ҳастанд, инҳо сархамкунандаи миллати тоҷик ҳастанд. Дигар инҳо дар тӯли 35 сол ягон беҳбудӣ, ягон пешрафтӣ барои мо наоварданд. Ба ҳамин хотир танҳо ин ҳаромӣ сарнагун мешавад бо яроқу аслиҳаи муҷоҳидон. Мо суҳбат дорем, мо дар тамосем. Инро ман ошкор мегӯям. Ин пирхуки ҳаромзода чанд бор киносозӣ карда мардуми тоҷикро қатл кард, гӯё ки террористҳо даромада дар Тоҷикистон ҷиноят карда бошанд. Ин ҳамаш киноҳои ҳам пирхуки ҳаромӣ буд. Мо ошкор, мо бо чеҳраи ошкор мегӯем, ки ин ҳаромӣ танҳо бо хун омад, ба хун меравад. Бо яроқу аслиҳа ин ҳаромзода сарнагун хоҳад шуд. Иншоаллоҳ раҳмон, пирӯзӣ наздик аст. Ин падарлаънати охи падари модарбахато ҳатмани ҳатман сарнагун хоҳад шуд. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошен, ҳамватанон. Иншоаллоҳ, пирӯзӣ наздик аст. Умед дорем, ки ин ҳаромзода сарнагун хоҳад шуд. Ассалому алайкум.